аз чӣ иборат аст маънои умумии намози ид? агар дар бораи намози ид сухан ронем, пас метавон гуфт ки маънои аслии он таъсиси оини дастаҷамъона ба хотири зоҳир намудани имон ва тақво мебошад. намунаи беҳтарини ин намози панҷвақтаи ҷамоат мебошад. мусалмонон ҷамъ мешаванд, тақво ва парҳезгории худро зоҳир мекунанд. ин як ҷузъи ҳаёти иҷтимоии мост. ҷамомади каме калонтар аз ин, намози ҷумъа аз ҳама зиёдтар рӯйдод ва ё ҷамомати оммавие ки хусусияти маҳаллӣ дорад, ин ду намози ҳарсолаи ид мебошад. бузургтарин рӯйдоди солонаи ҷаҳонӣ ҳаҷ мебошад, ки ҳоҷиёнро аз тамоми гӯшаву канори ҷаҳон гирд меорад. аз ин рӯ рӯйдоди хусусияти маҳаллӣ дошта ин ду намози ид аст. ин аст мақсади асосӣ. сониян рӯйдодҳо ва ҷамоматҳои оммавӣ нишондиҳандаи қувват ва ваҳдати мусалмонон мебошанд ва ҳамчунин муҳаббату ибодати мо ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. ин аст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо тавсия доданд ки ба ҷои ҷудо ва пароканда шудан ба гурӯҳҳои хурд, мо ин идро ҳамчун як ҷамоат ҷамъ омада ҷашн бигирем, то ба ин васила тавоноӣ ва ваҳдату ҳамбастагии мусалмононро баён кунем ва ҳамчунин бардоштани рӯҳияи маънавии худи мусалмонон. тасаввур кунед, ки агар 50 000 мусалмон дар як деҳае ҷамъ шаванд, кофирон пеш аз оне ки боз ягон найранге ифлосе кунанд, бори дигар хуб фикр мекунанд. 50 000 мусалмон дар ин як ҷанбаи равонӣ низ ҳаст ва ман фикр мекунам, ки ин ҷанбаи хело муҳим аст. барои ҳамин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд, ки ҳатто кӯдакон ба намози ид ҳозир шаванд, ҳатто занон дар давраи моҳонаашон бо вуҷуди он ки дар худи намоз иштирок карда наметавонанд. чунин ҷамомади оммавӣ ифодакунандаи ҳамбастагӣ ва ваҳдати мусалмонон аст.